ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои навнав рӯй карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо омадед ки сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дӯстони азиз, дар имза чӣ мошинро рӯй кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб, ҳастаи Мерседесҳои сечка Прасо ва сечкаи Авион. дӯстони азиз, ҳастаи Opel Caravan, Opel Astra G, ВАЗ 2106, ВАЗ 2107, Opel Vectra A, Opel Duty. дӯстони азиз, ҳастаи Daewoo Lacetti. хоб, ҳастаи Camry 3, дӯстони азиз, Америка нозада. хоб, ҳастаи Opel Sedan, ҳастаи Hyundai Tucson, ҳастаи грузовой Gazelle, Opel Hatchback, Opel Caravan, Opel Sedan ва мошинои советский ва мошинои территорияи Россия ҳам ҳастанд, ки нархҳои арзон карда қабул кардем ва пешкашон мекунем. хоб, ва курси имза бошад 118 сомона 70 дирам. касоне ки мошинои фурӯш дорен, хоҳем ки реклама карда, ҳамин рақамҳо рӯй кунем, мо реклама мекунем. ва дӯстони азиз, лайкҳоро аз ҳамин мегзарем ва навори имза марамат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Camry 3 ҳастаи дӯстон, ки американка нозада ва беҳтарин ҳолат мошина мегӯяд падзаказ худмон мегӯяд овардаги мошин якдаст гаштагиай. Camry 3 соли барои 2014 сол ҳастае, ки сӯишвори дӯстони азиз, яъне ки бензин гибрид, дӯстони гибридай бензин гибрид. Объем мотора 2.5, коробкаш автомат, системи мошин бадро беҳтарин бадай. Мошин мегӯяд полни фулай. дӯстони азиз, танировка ҳуҷҷатҳош ҳамаш солона кардаги аст, утилизатсия ҳам дорад. мошин мегӯяд ягон мақсад ки хеле кор надорад. дӯстони азиз, хоб, мошин мегӯяд мақсад ки падзакас мегӯяд овардаги аст. дӯстони азиз, ягон расход умуман мегӯяд ки мошин мақсад барои дастии худшон гирифтиян бо хайр сум дар кошта мошина фурӯш намуда. алиш намеша тоқа суми холӣ. дӯстони азиз, кожни салон, абагаи сидени мақсад мултирӯ, кондитсионери печка ҳама чиз кор мекунад. 2014 дӯстони азиз, мошин гибрид 2.5 кати, мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархша мега 155,000 мега, бо камтар арзон мекунад. дӯстони азиз, дар рақамҳошон мондагиай. якумаш рақамҳои дастии Тоҷикистон 21 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия 83 WhatsApp доранд. 155,000 сомон. дӯстони азиз, бо мегӯяд омада бинен, маъқул шуд муомила мекунем. бо дили пур мегӯяд, бо устод мега, бо устод мақсад гирифта биён мега. устое ки мефаҳмидагитона гирем мега, мошина санҷем. Марамат срочно мега, пул дар кора мефурӯшем. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. Hyundai Tucson ҳастанд, ки бо нархи арзон срочно. Hyundai Tucson соли барои 2012 сол ҳастанд, ки сӯишвориш дизели, объем мотора 2 литра, коробка механика, системи мошин мегӯяд беҳтарин бадай. мошин полни фулай. дӯстони азиз, мошин полни худ, дӯстони азиз, кожни салон ҳастаи. хоб, абагирев сидени мултирӯ, кондитсионер мақсад ки дупара мултирӯ опшин мошин полни фурӯшай. дизел, дӯстони азиз, 2.2 коробка механика. дӯстони азиз, хоб, нархша 79,000 модиан срочно мега, пул дар кора нархи арзон мо ки хатия нархҳои ё ай 90,000 дӯстони азиз болотар ҳастаи. дӯстони азиз, мошин мегӯяд мақсад ки ягон хеле кор надорад. мошин фақат мақсад як даст гаштаги астаи. хоб, дӯстони азиз, яксола ҳуҷҷат, утилизатсия, 4 та баллонои пачка, краскаш ягон сарафина надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Роғун ва фурӯхта мешавад бо нархи 79,000 сомон, бо муомилаи хуб дорад. ин ҳамин рақамҳои тисели сешуна, ин рақамҳо ҳам кор мекунам, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. хадавои падавои баллош ҳамаш нав, мотор беҳтарин. ин аст дӯстони азиз, Hyundai Tucson. чанд касе ки суроғ кардед, нархи арзон кардед, ғалтид, мо дар реклама мондем. касоне ки мехоҳад дар рақамҳои пурра занам, маълумотша гирам. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, грузовой Gazelle. соли барои 1999. сӯишвориш бензин, мотор, инжектор, коробка механика, системи мошин мегӯяд нахаду. дӯстони азиз, мошин солона ҳуҷҷат дорад, утилизатсия гузарондагӣ ҳастаи. баллош мега нав, краскаш соз. мошин якдаст гаштаги. дӯстони азиз, кузов ягон ҷо кор надорад, фақат мегири корта пеш мебари. айни сезони кори мошино уже омада. нархша мега 27,000 мега, бисёр не камтар мегӯяд арзон мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, совхози дӯстони азиз. мошин дар ноҳияи Ёвон 27,000 сом бо муомила дошта. мошин ҳама чиз дорад, ҳуҷҷат, утилизатсия, ҳолати баллош, кузов ҳамаш созда. мошин якдаст гаштагиай. хоб, дута рақамҳои ҳисоб шуда, прамои рақамҳошон кор мекунад, рақамҳои мегафон ва рақамҳои тисел. шахсоне ки грузовой Gazelle мекуфтем тозак ва системи соз, ина марҳамат кунад, варианти беҳтарин бо 27,000 бисёр не бо камтар муомила мешавад. чӣ саволе ки доред, занг занед, аз рақамҳои пурра маълумотша гирем.
мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Sedan ҳастае ки бо нарх арзон срочно Opel Astra F дар кузови Sedan соли барои 6-1990 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин сурат нахаду мошина мега 3 моҳ пеш мегад мотор кардаги моториш опшин нав будай. Хоб дӯстони азиз мақсад ки нарӯшка камкам дӯстонам кор дорад. Хоб ба алиша баша ба ягон Opel Caravan простой кати сумаки нархи мошин 16000 сомон бо каунтар муомила мешавад. Дӯстони азиз ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Умидобод. дӯстон аз камбудии мошин мақсад ки ҳуҷҷатош бурчидаги аст утилам надорад ва фақат яде ҷош гап мақсад ки танаш мақсад ки нарӯшка каунтар кор доштаем. нархи дасташ 16000 сомон бо муомила доштаем дар ноҳияи Умидобод. дӯстони азиз камбудиш ҳуҷҷат ва утил надорад. ҳар ду рақамош рақамҳои софтни рақамҳои болобуда 65 ва рақамҳои поёнда 66 ишта WhatsApp дорад. 3 моҳ пеш мегӯяд мошина мегӯяд мотор кардаги фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. марамат оиди мошин ягон савол доред ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан дар ҳамин рақамҳо занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон Mercedes-Benz C-Class HK соли барои 6-1998 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.8 литра коробкаш механикаи сайстари мошин мега нахадуа. дӯстон аз мошин тоқа утил дорад тамом документош пурчидагиа. хоб мошин хай соза мегад омода бо аз пеш бинед. нархи мошина мега 49000 дӯстон азиз мегем мега соҳибшон бо акрам ночақа арзон мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дискои списни свети сафед 49000 сом 98 сом тоқа утил дорад ҳуҷҷат надорад дӯстон бурчидагиа. рақамош омода гаста шахсоне ки мехаред занг занед маълумотои пурра ба ҳангиша аз рақамошон гирифт фақат одамони конкретна на харидор мумкин нархи ахириш бошад мумкин ягон сом гузарам ва одамое ки мошинаи фурӯшӣ дорен хоҳен реклама карда рақамҳои болобуда 885 1220 WhatsApp имо Telegram дорад чизе ки барои фурӯшӣ бошад роҳи ки мо рекламада мемонем. ашмо дӯстон аз хоҳиш ки я лайкҳо разанед ва навориморо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон Chevrolet Lacetti соли барои 6-2005 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин ба фикр ҳуҷҷат надорад бо худтон аниқада мегирад. нархи мошин 20000 сомон аст бо ягон сом муомила мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор. дӯстони азиз мошин чӣ камбуд дорад надорад инаша нагуфтиам метавонед ки шумо занг зада ҳамаша аз худашон пурсед. мошин дар ноҳияи Фархор нархи мошин 20 Chevrolet Lacetti мумкин ки утили ҳуҷҷат надошта бошад бо худтон дӯстон ҳамаша аниқада мегирад. дӯстон мошин инчунин газам дорад рақамошо мегафон маромат занг зада маълумотша гиред. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 ҳастае дӯстон ки срочна фурӯшӣ соли барои 6-2007 гуфтиям соҳибшон сӯзишвориш бензин мотори 1.6 литр коробка механика сайстани мошин мегад соз. дӯстон азиз мошин утил надорад ҳуҷҷат надорад мошин мегад корпусош соза. дӯстон азиз мошин мегад пӯшидагӣ надорад омода аз пеш бинед. нархи мошина мега 7000 сомон мондиан соҳибшон бо хайқати хичон гап мезанем. маълумоти пурра мега тариқи телефон мошин дар шаҳри Кӯлоб 7000 сомон. дӯстони азиз мошин беутил беҳуҷҷат мақсад ки надорад рақамошо монагаса чӣ саволе доред чӣ маълумоти боиди мошин мехоҳед фаҳмидан маромат занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон ВАЗ 2106 соли барои 6-1991 ҳастае ки сӯзишвориш бензин мотори 1.5 литр коробка механика сайстари мошин мега нахаду ВАЗ 2106. дӯстони азиз нархи мошина 79000 сомон мондиан бо савдо муомила мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. дӯстони азиз дискои фасон хай краскаш камкам лақош шуфтага астае лекин нархи арзандаи бо савдо мешавад нашуд ҳуҷҷатош ягон чӣ гуфтагӣ нестае яъне ки нархи мошин 79000 сомон бо муомила савдо доштаем. рақамҳои телефоншон будаги аст касоне ки мехаред занг занед маълумоти пурра аниша худтон гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон Opel Vectra B соли барои 6-1996 сӯзишвориш бензин газ мотори 1.6 литр коробка механика. дӯстон азиз мошина хеле десен ҳолатша дар навор хай бад неста яъне ки нашуд документош ягон чӣ гуфтагӣ нестан. нархи мошин 16000 сомон ба фикри ман ҳуҷҷат утил надорад 16000 сомон. мошин дар шаҳри Бухта рақамошо мондаги астае фақат одамони конкретна занг занед ба фикри ман охирин нархай бе савдо. дӯстон азиз маълумотша метавонед пурсида гиред. ин рӯзгаби мошин уже дар чанд рӯз рекламада мондаги аст агар ки нафурӯхта бошанд метавонед ки шумо савдо карда гиред срочна маромат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Opel Astra G дар кузови Хечбек
соли бори 1698 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика. дӯстон азиз мошин мегӯяд утил ва налог дорад дӯстони азиз фақат ки камтар дигар чизаш мондагӣ ҳастад мақсад техасмоташа мегзарем тамом мақсад мошин налогша гирифтагӣ ҳастанд ва утилшам дорад мошин транзит нархша соҳибшон 35,000 сом мондиян мақсад ки мошина ки хеле сайстани тайёр нестай расход дорад дӯстони азиз мошин средняй расход дорад нархи мошин 35,000 сом бу хайқати хичон гап мезанем рақамошу мондагӣ ҳастай мақсад мегафон касида ки дар кор ҳастед марама занг занен ва одамои камхари мошинаи фурӯш дорен хона замин квартира марамат роӣ кунем мо реклама дада мемонем дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram ва Facebook дӯстони азиз номбарои мо 885 1220 дӯстони азиз марамат метавонед ки сурат маълумотро дар ин васайти мо роӣ кунем мо реклама мекунем мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Opel Vectra A соли бори 1991 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.8 литр коробка механика ҳолати мошин бодро миёна документош буд шудагӣ нархи мошин мегӯяд 6500 сом бо муомила дорад мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор нархи мошин яъне ки 6500 сомон аст бо ягон сом муомила мешавад рақамҳои тисели соҳибшон будагӣ ҳастанд касоне ки мехарен ягон маълумот хоҳем фаҳмидан дар рақамҳои поёмда занг занед маълумоти пурраша гирем мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Opel Caravan соли бори 1995 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика сайзтани мошин мегӯяд нахадаст мошин як дуна сурат доштаем дӯстони азиз мошин мегӯяд ҳуҷҷатош пур шудагӣ ҳастад нархи мошин 18500 мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз хайр нашуд утил мақсад ҳуҷҷат бо чӣ сайзтаниша бо ҳамаша аниқ қадам мегӯяд як дуна сурат дошта пешкаш кардем 18500 мошин дар ноҳияи шаҳри Туз рақамошон мегафон ҳастад шахсоне ки мехарем марама занг занем маълумоти пуррашам гирем мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ ҳастад Mercedes-Benz C-Class HK соли бори 1994 ҳастад ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.8 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошинча нахаду нархи мошина дӯстони азиз 26500 сом гуфтаистанд боз арзон муомила мешавад ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Восеъ HK простой нархиш 26500 савдо доштаем рақамош мондагӣ шахсоне ки мехарен занг занем маълумоти пурраниша аз рақамҳои поёмда гирем мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон Mercedes-ои C-класси солҳои 2004 хоб дӯстони азиз сӯзишвориш мақсад бензин газа ябё мотораш 2.4 коробкаш автомата мошинча нахадо яъне ки мошин беруна кор дорад дӯстони азиз мотору коробкаш мегасодаста мақсад моторсоз коробкасоз утил дорад дӯстони документош пучтага задни камера 4 электропакет лифт сидени ва документош тамом шудага дӯстони азиз свети сафед мошин беруна кор дорад дӯстони азиз хайр расход дорад ҳуҷҷат ва дигар расходош краска мақсад камтар мекунед нархи мошин 45000 мега бо савдо муомила доштаем ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз рақамошон мондагӣ ҳастанд касида ки дар кор ҳастед занг занед маълумоти пурраша гиред дӯстони азиз хоҳиш ки лайкора занед ва дӯстони азиз чӣ мошине ки дар кора ба шумо дар комментариё бинависед дар видеои пешкаштон албатта мекунем мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi ҳастанд ки срочно фурӯшӣ Daewoo Nexi соли бори 1995 ҳастанд ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика сайзтани мошин мега нахадва дӯстони азиз нархи мошина мега 7000 сомон мегӯем бо арзон муомила мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз мошин утилизатсия дорад документош не ки буд шудагӣ ҳастад дӯстони алиша мешава мега мошини созтар боша мега болои сума метиҳем ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 7000 сомон бо муомилаи хуб дорад фақат камудиш беруна капта нарӯшка кор дорад ва камудиш бо ҳуҷҷатай утил дорад дӯстони балнуш соз хоб Daewoo Nexi 95 сол марҳамат дар рақамҳои поёмда занг занед маълумоти пурраша аз соҳибшон гирен шахсоне ки мошинои фурӯш дорен хона замин квартира хоҳед ки реклама дар рақамҳои болобуда роӣ кунед ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худои нигаҳбони намоӣ